расма надоранд, бисмилло намеган дар вақти хӯрок хӯрдан. Баъд пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамун ғулом пурсон мешавад, мегӯяд ту ки ҳастӣ? Мегӯяд ман як насрониам, ғуломи Утба. хоб мега аз куҷои? Мега аз Норвегия, ҳамун тарафҳои сарзамини. ва баъдан пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки аз сарзамини ҳазрати Юнус ҳастӣ. вақте ин гапа мешунавам, мегӯяд ту ғулом дар ҷавоб мегӯяд оё ту мегӯяд ягон фолбини, ягон ки ҳастӣ? Мегӯяд ман пайғамбари охири замон Аҳмад ҳастам. ва вақте ин гапа мешунавад, ғулом ҳамунҷо имон мебиёрад ва яке аз насрониҳое ки аввалин маротиба имон овардаган ҳамин Адас ва ҳамин боғ ҳам ба номи ҳамин Адас мондаган. боғи Адас меган. ин ҳама хона шуда рафта, боғ ҳам намонда дига, ҳама дарахтош қоқ шудаю, ҳама шидаи қак ҷоро тайёр кардан, ҷои ҳамин бошишгоҳ кардан, халос. ҳозир иншоаллоҳ ки сафармон идома дорад, давом метиҳем, бо иншоаллоҳ раҳбара бо суҳбат мекунем. Иҷара миқоти Қарнулманозил меган. ҳозир миқоти Қарнулманозил омадаем ҳамроҳи ҳоҷиҳо. иншоаллоҳ ҳозир ният мекунем ҳамин ҷо, баъд ҳаракат мекунем тарафи Макка. мардҳо эҳромотро нагирифте қаттона? اینجا جای احرام شبانی احرام احرام پوشیدن. الحمدلله احرام پوشیدیم، نیتی عمره کردیم. انشاءالله که روزی لبیک گفته کم ابراهیم نمیریم، حاجی را ممنون که جاش نه. اینجا سقف مسجد، صحن مسجد، مسجد. ای حاجی، حاجی، ای حاجی، حاجی، نپوشیدی؟ با دیگه جاش رو خی، با اونو جورا، دیگه جا پرای اونجا را وسوش را. این درخت بید خودمون بید دیدم بید.